Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ҷигараки ман чӣ хеле? Ман соз. Мара нашинохтӣ? Ман ти акшу чед мешиносам. Ман Шабнам. Ман Ориф. Дар куҷои ту? Ҳеч хони аки Нурали ба. Худат гуфта будӣ ку телефонат мекунам. Коро чи тиягом кор. А номероро худат дода будӣ. Номеро кор охи дахе кор кор кардан накун меги. Ёд ба худо ёдат кардам. Ёд кардӣ каранги ман худам ози проблем бишо. Иқа телефон накардӣ, зиқ шудум боз занг шуморо задам. Ха охи зиқ шудан гиронага ман худам занам буромда рафта ки зиқ. Э маймуни худозада озу мебиём ку даҳазаҳанат меринам. Ин гапои беди гумашо. Ҳаруят меран ту маймуни худозадаи пирхара. Гапта хоида гап зан. Ба хонат мерам медонӣ чӣ кор мекунӣ? Ҳазаҳанат меринам. Чӣ отчет мекунӣ? Дигар мара телефон накун, фаҳмидӣ? Ям телефон накун ёбани буро ман ягон кас номер надорам. Безорум аз афтат безорум маймуни худозада дафшана. Худо худозада гапта хоида гап зан. Шумо зан доред пирхари маймуни арома. Худо ҳаромӣ. Шумо зан доред мара фиреб кардед. Худозадаи пирхар ки мара Амина медонам. Амина медонам ки ман зан дорам. Мебиём худ ҳазаҳанат мемезам ту маймуни худозада. Як кусат хок шуд.